салом модарон хоҳарон бонувони азиз, якояки шуморо бо идатон муборакбод мегӯям. бигзор ба монанди гулҳои фасли баҳор ҳамеша шукуфону зебову пуртароват бимонед. инҷо дар паҳлӯи ман яке аз бонувони ҳунарманд, яке аз ҳаҷвнигорони маъруфу машҳури кишвар гулбаҳор ғаффорова ҳузур доранд. шуморо низ бо идатон табрик мегӯям. ҳамеша ҳамин гуна зебо, хушчақчақ ва шоҳи саҳнаи ҳаҷви тоҷик бошед. таманниёти шумо баҳри ҳамаи модарону бонувон. бонои азиз, модарони азиз, идатон муборак бошад. илоҳ мегӯям ки ҳама вақт анамехел зебо шавед, фақат хандида гардед, дар лабонатон ханда бошад, дар дилотон ҳамеша меҳр бошад ва ҳамеша чӣ хеле ки мегӯянд ҳикматҷон, инҷа боз бонуҳои зебо ҳастам. Ябо нишон додам бонои зебое, бонои зебои мо. Инам анамехел чӣ хеле ки мегӯянд қоши пир боштон бо хонангиётон. дар ҳақиқат апаи Гулбаҳор бисёр як зани хушчақчақу шӯх ҳастанд. воқеан ҳам ханда ҳам доруст инсонро табобат мекунад. бори дигар идатон муборак бошад. хушбахтӣ, сарбаландӣ, хонаободӣ ба ҳар яки шумо тамонно дорем. хайр.